салом хонандагони азиз, ман Саадуллоева Ранорофеевна, омӯзгори фанни математика. Имрӯз мо бо шумо яке аз мавзӯъҳои фанни геометрия дар синфи 9 масоҳати секунҷаро меомӯзем. шумо танҳо вақте ба ҳадафҳои мақсаднок меоед агар доим дар ҳаракат ва ҷустуҷӯ бошед, мегуфтанд дар Вьетнами қадим. умедворам ки дарси имрӯзаи мо шавқовар ва фоиданок мегузарад. барои ин аз шумо хоҳиш мекунем ки барои худ дафтар ва қалам тайёр карда мафҳумҳо ва формулаҳои асосиро барои худ навишта гиред, то ин ки дар оянда онҳоро дар ҳалли масъалаҳо истифода бурда тавонед. имрӯз мо масоҳати фигураеро дида мебароем ки дар тӯли 2500 сол рамзи геометрия буд, балки на танҳо рамз, инчунин атоми геометрия ба ҳисоб мерафт. дар ҳаёти ҳаррӯза мо бо секунҷа дар куҷо вомехӯрем? аз замони мисри қадим одамон секунҷаҳоро дар заминдорӣ истифода мебурданд. дар сохтмону шаклҳои секунҷаҳоро дида метавонем. дар табиати зинда ва ғайри зинда, дар ҳаёти ҳаррӯза тайёраҳо дар шакли секунҷа, шишаҳои тирезаҳоро бо шакли секунҷа ороиш медиҳанд. дар вақти ҷанги бузурги ватанӣ аскарон номаҳояшонро дар шакли секунҷа ба хона мефиристоданд. аломатҳои қоидаҳои роҳгардӣ ва ғайраҳоро дида метавонем. фигураи ҳамворие ки аз се нуқтае ки дар як хати рост намехобанд ва се порчаҳое ки ин нуқтаҳоро пай дар пай пайваст мекунанд иборат аст, секунҷа ном дорад. дар ин ҷо А, Б, С қуллаҳои секунҷа, А, Б, Б, С ва А, С тарафҳои секунҷа, кунҷи А, кунҷи Б, кунҷи С кунҷҳои секунҷа мебошанд. намудҳои секунҷаҳоро аз рӯи кунҷҳо номбар мекунем. секунҷаи росткунҷа, секунҷаи тезкунҷа, секунҷаи кундкунҷа. агар секунҷа кунҷи рост дошта бошад, онро секунҷаи росткунҷа меноманд. агар дар секунҷа ҳамаи кунҷҳояш тез бошанд, онро секунҷаи тезкунҷа меноманд. ва агар дар секунҷа як кунҷи кунд бошад, онро секунҷаи кундкунҷа меноманд. аввалин маротиба дар юнони қадим ба ҷои калимаи секунҷа рамзи секунҷаро истифода бурданд. мафҳуми масоҳатро ба ёд меорем. масоҳат ин бузургии мусбатест ки қимати ададияш ба хосиятҳои зерин соҳиб аст. якум, фигураҳои баробар масоҳатҳои баробар доранд. дуюм, агар фигура ба қисмҳое ки онҳо фигураҳои сода мебошанд тақсим карда шавад, он гоҳ масоҳати ин фигура ба суммаи масоҳатҳои қисмҳои он баробар аст. сеюм, агар тарафи квадрат ба воҳид баробар бошад, он гоҳ масоҳати он ба воҳиди квадратӣ баробар аст. мақсади дарси имрӯзаи мо бо истифодаи формулаҳои гуногун ҳисоб карда тавонистани масоҳати секунҷаи дилхоҳ. формулаи ҳисоб кардани масоҳати секунҷа ва натиҷаҳои онро мебарорем. бигзор ба мо секунҷаи ABC дода шудааст. яке аз тарафҳои секунҷаро асос меномем. дар секунҷаи мо ин тарафи AB мебошад ва баландии секунҷа ҳамон порчаест ки аз қуллаи секунҷа ба хати рости тарафи муқобилро дар бар гиронда перпендикуляр гузаронида шудааст, ки он асос ном дорад. агар ба тарафҳои AB ва AC-и секунҷа мувофиқан аз нуқтаҳои С ва Б хатҳои рости параллел гузаронем, параллелограмми ABCD-ро ҳосил мекунем. мувофиқи хосияти масоҳат, масоҳати параллелограмм ба суммаи масоҳатҳои секунҷаҳои ABC ва BCD баробар аст. яъне масоҳати ABCD баробар аст ба масоҳати ABC ҷамъи масоҳати BCD. ин секунҷаҳо ба якдигар баробар мебошанд. чаро? мувофиқи таъриф дар параллелограмм тарафҳои муқобилхобида ҷуфт-ҷуфт параллел ва баробаранд. пас AB баробар аст ба CD ва AC баробар аст ба BD. он гоҳ масоҳати секунҷаи ABC
ба масоҳати секунҷаи BCD баробар аст ва масоҳати параллелограмм ба дучанди масоҳати секунҷаи ABC баробар мешавад. SABCD баробар аст 2SABC. чӣ тавре ки аз нақша дида мешавад, ҳам барои секунҷа ва ҳам барои параллелограмм CH баландии умумӣ аст. пас навишта метавонем SABC баробар аст CH зарби AB тақсими 2 баробар аст 1 тақсими 2 CH зарби AB. аз ин ҷо натиҷа мебарояд ки масоҳати секунҷа ба нисфи ҳосили зарби асос бар баландие ки ба он гузаронида шудааст баробар аст. яъне S-и секунҷа баробар аст ба 1 тақсими 2 A зарби H. масоҳати секунҷаи росткунҷаро меёбем. агар ба тарафҳои AB ва BC хатҳои рости параллел гузаронем, дар натиҷа росткунҷа ҳосил мешавад. масоҳати секунҷаи ABC ба нисфи масоҳати росткунҷаи ABCD баробар аст. S-и секунҷа баробар аст ба 1 тақсими 2 SABCD. ёин ки чӣ тавре ки маълум аст, масоҳати росткунҷа ба ҳосили зарби тарафҳояш баробар аст. S секунҷа баробар аст ба 1 тақсими 2 AB зарби BC. дар росткунҷа AB баробар аст A ва BC баробар аст B. пас S-и секунҷа баробар аст 1 тақсими 2 A зарби B. дар навбати худ A ва B катетҳои секунҷа мебошанд ва аз ин ҷо ба хулосае меоем ки масоҳати секунҷаи росткунҷа ба нисфи ҳосили зарби катетҳояш баробар аст. ин натиҷаи якум аз теоремаи масоҳати секунҷа мебошад. натиҷаи дуюм: агар баландиҳои ду секунҷаҳо баробаранд, он гоҳ масоҳатҳои онҳо ҳамчун асосҳояшон нисбат доранд. дар ҳақиқат, агар H ва H1 баландиҳои секунҷаҳо ба ҳам баробаранд, пас ифодаҳои масоҳатҳо намуди зеринро мегиранд. SABC баробар аст 1 тақсими 2 AB зарби H ва SA1B1C1 баробар аст ба 1 тақсими 2 A1B1 зарби H. нисбати масоҳатҳоро мегирем. SABC тақсими SA1B1C1 баробар аст 1 тақсими 2 AB зарби H тақсими 1 тақсими 2 A1B1 зарби H баробар аст AB тақсими A1B1-ро ҳосил мекунем, ки дар бораи он дар боло гуфта будем. яъне масоҳатҳои секунҷаҳое ки баландиҳои баробар доранд, ҳамчун асосҳои ин секунҷаҳо нисбат доранд. SABC тақсими SA1B1C1 баробар аст ба AB тақсими A1B1. ҳамчунин аз рӯи ин натиҷа гуфтан мумкин аст ки агар асосҳои ду секунҷа ба ҳам баробар бошанд, он гоҳ нисбати масоҳатҳояшон ба нисбати баландиҳо баробар аст. SABC тақсими SA1B1C1 баробар аст ба H тақсими H1. инчунин агар як кунҷи як секунҷа ба як кунҷи секунҷаи дигар баробар бошад, он гоҳ масоҳатҳои ин секунҷаҳо ҳамчун ҳосили зарби тарафҳое ки ин кунҷҳо ташкил медиҳанд нисбат доранд. SABC тақсими SPQR баробар аст AC зарби AB тақсими PR зарби PQ. барои ёфтани масоҳатҳои секунҷаҳо инчунин формулаҳои зерин ҷой доранд. агар ду тараф ва кунҷи байни ин тарафҳо маълум бошад, он гоҳ масоҳати секунҷа аз рӯи формулаи зерин ёфта мешавад. S баробар аст 1 тақсими 2 A зарби B зарби синуси C ё S баробар аст 1 тақсими 2 A зарби C зарби синуси B ё ин ки S баробар аст 1 тақсими 2
b зарби c зарби синуси a. боз як формулаи ҳисоб кардани масоҳати секунҷаҳо ҳаст. агар ҳар се тарафҳои секунҷа маълум бошад, он гоҳ аз формулаи зерин, ки формулаи герон ном дорад, истифода мебарем. s баробар аст реша аз p зарби p минуси a зарби p минуси b зарби p минуси c. дар ин ҷо p нимпериметри секунҷа аст ва онро аз баробарии зерин меёбем. p баробар аст a ҷамъи b ҷамъи c тақсими 2. барои мустаҳкам кардани мавзӯи имрӯза биёед якчанд мисолҳоро дида мебароем. масалан 1. ба мо секунҷаи росткунҷа дода шудааст, ки катетҳои он ба 6 ва 7 сантиметр баробаранд. масоҳати секунҷаро меёбем. менависем шарти масъаларо. дода шудааст секунҷаи росткунҷа. a баробари 6, b баробари 7. s номаълум аст. аз формулаи ёфтани масоҳати секунҷаи росткунҷа истифода мебарем. яъне s баробар аст 1 тақсими 2 a зарби b. қиматҳои a ва b-ро мегузорем. s баробар аст 1 тақсими 2 6 зарби 7 баробар аст 6 ва 2-ро ихтисор мекунем, мешавад 3. 3 зарби 7 баробар аст 21. ҷавоб бисту-як воҳиди квадратӣ. масъалаи 2. ба мо секунҷаи ABC дода шудааст. дар он тарафи AC-аш ба 9 сантиметр баробар аст ва тарафи BC-аш ба 8. бузургии кунҷи C ба 30 градус баробар аст. масоҳати ин секунҷаро меёбем. шарташро менависем. масъаларо. дода шудааст секунҷаи ABC. AC баробари 9, BC баробари 8 ва кунҷи C баробари 30 градус. S номаълум аст. барои ҳал кардани ин масъала аз формулаи S баробар аст 1 тақсими 2 a зарби b зарби синуси c истифода мебарем. дар ин ҷо тарафи a ин 8 мешавад, b мешавад 9 ва синуси c яъне ин c кунҷи байни тарафҳои a ва b. мегузорем ба формула қиматҳояшро. 1 тақсими 2 аямон 8 зарби 9 зарби синуси 30 градус баробар мешавад ва 1 тақсими 2 зарби 8 зарби 9 зарби синуси 30 градус ба 1 тақсими 2 баробар аст. ҳисоб мекунем. 1 тақсими 2 зарби 1 тақсими 2 ба мо 1 тақсими 4 медиҳад. бо 8 ихтисор мекунем, ба мо медиҳад 8 тақсими 4 мешавад 2. пас 2 зарби 9 баробари 18. ҷавоб S баробар аст 18 сантиметри квадратӣ. масъалаи 3. масоҳати секунҷаи ABC-ро меёбем. шарти масъаларо менависем. дода шудааст секунҷаи ABC. A ба 8 сантиметр баробар аст, B ба 9 сантиметр ва C ба 7 сантиметр. масоҳати секунҷа номаълум аст. қиматҳои A, B ва C-ро мо аз секунҷа чунин муайян кардем. муқобили кунҷи A тарафи A ҷойгир аст. муқобили кунҷи B тарафи B ҷойгир аст ва муқобили кунҷи C тарафи C ҷойгир аст. барои ҳал кардани ин масъала аз формулаи герон истифода мебарем. яъне S баробар аст реша аз P зарби P минуси A зарби P минуси B зарби P минуси C. ки дар ин ҷо чӣ хеле ки дар хотир доред,
P ним периметри секунҷа аст ва мо онро аз баробарии P баробар аст A ҷамъи B ҷамъи C тақсими 2 ёфта метавонем. Яъни P мешавад баробар ба Аямон 8 ҷамъи 9 ҷамъи 7 тақсими 2 баробар мешавад 9 ҷамъи 7 16 ҷамъи 8 24 тақсими 2 баробари 12. қимати P-ро ба формула гузошта қимати масоҳатро ҳисоб мекунем. S баробар аст реша 12 зарби 12 минуси 8 12 минуси 9 зарби 12 минуси 7 баробар реша 12 зарби 4 зарби 3 зарби 5 12 ва 4 зарби 3 низ 12 аст. Пас аз таҳти реша 12 баромада дар таҳти реша 5 мемонад. ҷавоб менависем 12 реша аз 5 сантиметри квадратӣ. дар секунҷаи ABC баландии BD ки ба тарафи AC гузаронида шудааст меёбем. шарти масъаларо менависем. дода шудааст секунҷаи росткунҷаи ABC. AB баробар аст ба 4 сантиметр, BC баробар аст ба 3 сантиметр, AC баробари 5 сантиметр. BD номаълум аст. барои ҳал кардани ин масъала пеш аз ҳама масоҳати секунҷаро меёбем. чӣ тавре ки мо медонем масоҳати секунҷаи росткунҷа баробар аст ба нисфи ҳосили зарби катетҳои он. дар секунҷаи мо катетҳо А, Б ва БЦ мебошанд. яъне менависем S баробар аст 1 тақсими 2 АБ зарби БЦ. қиматҳояшро мегузорем. S баробар аст 1 тақсими 2 зарби АБмон ба 4 баробар аст, БЦмон ба 3 баробар аст. 4 ва 2 ро ихтисор мекунем. 2 зарби 3 ба мо 6ро медиҳад. мо ёфтем масоҳати секунҷаро ки он ба 6 сантиметри квадратӣ баробар аст. акнун дар ҳамин секунҷа ки масоҳаташ ба мо маълум аст мо метавонем аз тарафи дигар масоҳатро аз рӯи формулаи ҳосили зарби баландӣ бар асос тақсими 2 ҳисоб кунем. яъне менависем S баробар аст 1 тақсими 2 BD зарби AC. қимати масоҳат ба мо маълум аст, қимати AC ба мо маълум аст. мо аз ин ҷо қимати BD-ро ёфта метавонем. қиматҳои онҳоро мувофиқан мегузорем. 6 баробар аст 1 тақсими 2 зарби BD зарби AC-амон 5. ҳар ду тарафи баробариро ба 2 тақсими 5 зарб зада ҳосил мекунем. BD баробар аст 6 зарби 2 тақсими 5 баробар аст 12 тақсими 5 баробар аст 2/4. мо қимати BD-ро ёфтем. яъне менависем ҷавоб 2/4 сантиметр. албатта мо ҳама мефаҳмем ки барои ба саволҳои на он қадар осони математикӣ ҷавоб додан донишҳои дар мактаб гирифта лозиманд. пас биёед боз як маротиба дарси имрӯзаро такрор кунем. кадом фигураи геометриро маҷозан атоми геометрия меноманд? чӣ тавре маълум аст атом қисми хурдтарини модда аст? чаро секунҷаро атоми геометрия меноманд? чунки аксари фигураҳои оддии геометрӣ аз секунҷаҳо иборатанд. чӣ тавре ки аз хосиятҳои масоҳат маълум аст барои ҳисоб кардани масоҳати фигураи
сода онро ба секунҷаҳо тақсим кардан лозим аст. аз дарси имрӯза маълум шуд ки барои ёфтани масоҳати секунҷа якчанд формула мавҷуд аст ва вобаста ба шарти масъала онҳоро мувофиқан истифода бурдан мумкин аст. агар дар секунҷа асос ва баландӣ маълум бошад, он гоҳ масоҳати секунҷа аз рӯи формулаи s баробар аст ба 1 тақсими 2 а зарби h ёфта мешавад. агар секунҷаи мо секунҷаи росткунҷа бошад, он гоҳ масоҳати он аз рӯи формулаи s баробари 1 тақсими 2 а зарби b ёфта мешавад ки дар ин ҷо a ва b катетҳои ин секунҷа мебошанд. агар дар секунҷа ду тараф ва кунҷи байни онҳо маълум бошад, он гоҳ аз формулаи s баробари 1 тақсими 2 а зарби b зарби синуси кунҷи c ёфта мешавад. ва агар ҳар се тарафҳои секунҷа дода шуда бошад, он гоҳ мо формулаи геронро истифода мебарем, яъне s баробар аст ба реша аз p зарби p минуси a зарби p минуси b зарби p минуси c ки дар ин ҷо p баробар аст ба a ҷамъи b ҷамъи c тақсими 2. умедворам аз дарси имрӯзаи мо истифода бурда дар оянда масъалаҳои оиди ёфтани масоҳатҳои секунҷаҳои гуногунро шумо бо осонӣ ҳал карда метавонед. барои диққататон ташаккур.